рӯзи оғози моҳи рамазон дар тоҷикистон маълум шуд. дар тоҷикистон таърихи дақиқи оғози моҳи шарифи рамазонро муайян карданд. гузориш медиҳад маркази исломии ҷумҳурӣ. дар ҷаласаи навбатии шӯрои уламо мушаххас шудааст ки имсол ин рӯз ба 1 март рост меояд. раиси шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдулқодирзода гуфтааст ки бар асоси маълумотномаи илмӣ ва бар асоси бозёфти пажӯҳишгоҳи астрофизикаи Фарҳангистони Миллии улуми Тоҷикистон имсол моҳи рамазон дар кишвар дар рӯзи шанбеи ҳафтаи равон фаро мерасад. тибқи ҳисоби исломӣ нисоби закот 36 000 сомонӣ муқаррар шудааст ки 900 сомонӣ аз он закот дода мешавад. дар ин баробар фидияи савм барои нафарони дорандаи узри шаръӣ ва беморон барои як рӯз 16 сомонӣ ва барои 3 рӯз 480 сомонӣ таъин шуда фитри рӯза 8 сомонӣ ҳисоб шудааст. моҳи рамазон 30 рӯзро дар бар мегирад ва пас аз анҷоми рӯзадорӣ иди фитр таҷлил мегардад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дарди дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вега Фарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.